медони падари ман чӣ гуна инсон буд. худораҳматӣ муаллими фанни адабиёт буданд. дар мактаб маро ҳам дарс медоданд. доим баҳои маро паст мемонданд. мегуфт ки боз дигарон фикр накунанд ки писарашро ҳам то баҳои баланд мемонад. калон шудеду баҳои хуб мемонданд? не, боз ҳам пасттар мемонданд. худо раҳмати ҳақ буданд. магар мешавад ки бо фарзанди худ чунин бархӯрд кард? падарам марди сахтгиру ҷиддӣ буданд. бисёр марди сахтгиру бонизом буданд, вале моро бениҳоят дӯст медоштанд. ҳамин гуна хислат доштанд. агар ман ҳамроҳи бародарам коре мекардам ё ин ки ягон корамонро пинҳон мекардем, дарҳол мефаҳмиданд. як рӯз ман дигар сабр накарда пурсидам: падар, шумо аз куҷо мефаҳмед? мо ку ба шумо чизе нагуфтем, вале чӣ тавр мефаҳмед? нагуфтед, вале коре кардед ки ман фаҳмам. пурсидам: падар, мо чӣ кор кардем? ҷавоб дод ки зиёд кӯшиш мекардед ки чизеро пинҳон кунед.